И обновление нави Instagram да ҳама дар кор намешавад, леки ма дар бораш гап мезанам. Инстаграм медураем, дар ҷои поискиш некросшо поиск метиҳем, профили мара меёвему, баъд аввал подписаться мекунем, баъд биненам ҷо як кнопкаи навай даблош меҷиқем, номи лидае. И кнопка барои компанияҳо дар корае, барои бизнесҳо дар корае. Лид и ҳамин одама даниёша ҷамъ мекунем. Мисол одамо клиентҳо худшон метавонанд бидуроянд, дар ҳамин ҷо даниёшона нависанд ва ждат кунанд звоноки шуморо. Ба воситаи ин лид бо мешавад ки ҳозир дар дуруни Инстаграм худаш бе Фейсбук вақте реклама сар доди, лид реклама сар буд. Оли функция нав ҷобаҷо шуда сай, барои ҳамин намедонам чӣ дар инҷа ҳозир набировард, агар бояд мебировард ҷои лид. Чӣ хеда баё чӣ кунем, медураем профил, редактировать профил да меҷиқем, кнопки действия пайдо шуда боша, ҳамин ҷода узнат цену, узнат ценуро да болош меҷиқем. Инҷа худаш формаҳои худшона дорад, ё ки мо метавонем создат нав бикунем, баъд дар инҷа 4 намуд кнопка дорад, кадом кнопкаша ки шумо интихоб мекунем ки дар профилтон нишон бидиҳед. Узнат цену, зарегистрироваться, подробный, подать заявку. Мисол дар профили худмон хеле ещё нишон дод, узнат цену да ҷиқдам, дар инҷа худам не хеле пур кардам шуд, дар он дурун шумоира худам пур карда метавонем ҳамин чизоро навистима, отправить запрос кардам охирда. У одам намерава ҳамин даниёи мо ҳамаш. Оли бо якта дига мисол дорад дар дуруни сторисҳои Инстаграм ҳамон кнопкаи вай дабаед мекунем, баъд гап мезанам дар бораи кадоме ки китобҳои электронӣ дар кор бошад, ина блогтиҷи да ҳамаш ҳаста медураем, ҳамин ҷа мебинем, любой китоб дар кора мегирем, бо смотреть магазинча биҷиқем, пури китобе дар инҷа, оли ба наздикии аудиокитобҳоро дабаед мекунем.